корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ дар Тоҷикистон бо шиори «Мо муқобили гарон кардани интернет» флешмоб ташкил карданд. онҳоро аз 30 то 60 сомонӣ афзудани нархи 1 гигабайт интернет норизо кардааст. бахтовар аз нафаронест ки ба ин ҳаракат пайвастааст. дар ҳақиқат ин лоиҳа амалӣ гардад, бечуну чаро мо дар ҳама самтҳо аз пешрафти гетӣ қафо хоҳем монд. фаъолони дигар ҳам як мактуберо ба унвони президент навиштанд ва хостанд пеши боло бурдани нархи интернетро бигирад. 30% ба фикрам аз Тоҷикистон берун ҳастанд. ино занг мезананд Тоҷикистон, хонагиҳошон ба занг мезананд. корбарони интернет шикоят доранд ки имзоҳои даркориро натавонистанд ҷамъ кунанд, чунки саҳифаи онҳо маҳдуд шудааст. ҳамон рӯзам петитсия ами сайти Change.org маҳкам кардаги буданд ки одамон натонанд ба фикри ман, фикри худам ба фикр кунанд ки сайт одамон натонанд сайт даромадан, петитсия навиштан, имзо кардан. мақомоти тоҷик ба ширкатҳо амр додааст ки 1 мегабайт интернетро аз 5 дирам арзон нафурӯшанд. ин чиз фариштамоҳро нигарон кардааст. аз ба ҷои он ки мо нархномаро баланд бардорем, мо сатҳи хизматрасонӣ ва сифати корро хубтар намоем, боз ҳам кор ҷоноктар мешавад. хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон 4 март амрномаи тарофаҳоро ба имзо расондааст ки бар асоси он аз 27 март нархи интернет тағйир меёбад. мардум мегӯянд тартиби нав интернетро дастнорас мекунад. шароити зиндагишон вазъ менеша мақсад даву чуне ки арзони мақсад дастрас менамуданд, ҳозир наоборот қимат шуда боша мақсад истифода кардан наметавонем. зарар меша мақсад чизои дар интернет мехоҳем тамошо кунем ё ки бинем, мақсад гирифта наметавонем.